ассалому алайкум. Ман коргари компанияи Фиберлик дар компанияи Фиберлик кор мекунам ва маош мегирам. Хонишин соҳиби як фарзанд. Аз сабаби хурд будани фарзандам наметавонистам дар ягон ҷой кор кунам ва маблағи худро дошта бошам. Вале фаҳмидам, ки барои дар ин компания кор кардан, ба ягон ҷой рафтан, аз касе чизе гирифтан шарт нест. Ҳамааш онлайн тариқи телефон аст. Ман мехоҳам ҳамаи занҳои хонишин ва бекорро ба кор даъват кунам. Кор онлайн, фақат телефон лозим аст. Марҳамат, муроҷиат кунед. Боз пурратар мефаҳмонам. Маош аз 20 сомонӣ то 7000 сомонӣ. Регистратсия омӯзонидан бепул ва барои хариди аввал 75 сомонӣ тӯҳфа аст. Марҳамат, муроҷиат намоед.